на камтар аз як нишондиҳанда ишора шудааст. Салом акаи Сорбон, запретуро чӣ хел бифаҳмем? бале бародари азиз, вақте ки шумо мерем павказу гуфта муроҷиат мекунен. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, як мавзӯи нава дар атрофаш суҳбат мекунем. ҳатман лайк монда бо диққат то охирша гӯш кунед. нафарҳое ки мехоҳед донистанд шумо аз Россия запрет на выезд доред ё ин ки не, номери WhatsApp мебироя бинависонеша проверкаи депортатсияҳо мекунад. ҳукумат аз муҳоҷирон хост нафақа хоҳед агар андоз супоред. яъне ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо қабули қароре барои додани нафақа ба муҳоҷирони меҳнатӣ аз онҳо пардохти андози иҷтимоиро талаб намудааст. дар ин бора қарори дахлдор аз 28 феврали соли ҷорӣ дар пойгоҳи вазорати адлия замима гардидааст. яъне ки ҳар яки моу шумо дар ҳолати гирифтани нафақа бояд ки ба давлат андоз биспорем. умуман дар ҳама ҳолатҳое ки моу шумо фоида ба даст мебиёрем бояд ки андози давлата пардохт бикунем. дар ин ҳуҷҷат ҳаҷми пардохти андози иҷтимоӣ на камтар аз як нишондиҳанда ишора шудааст ки соли ҷорӣ ба 75 сомонӣ баробар аст ва метавон барои солҳои минбаъд тағйир ёбад. яъне ки андози иҷтимоӣ бояд аз 75 сомонӣ поён набошад, баробар ба як нишондиҳанда. гуфта мешавад тартиби пардохти андози иҷтимоӣ тариқи барномаи мобилӣ андози ман сурат мегирад. дар ин барномаи мобилӣ муҳоҷири меҳнатӣ дар бораи ихтиёран супоридани андози иҷтимоӣ дархост мегузорад ва ба ӯ ҳамчун андозсупорандаи иҷтимоӣ ихтиёри рақами суғуртавӣ дода мешавад. ҳар як касе ки дилхоҳ метавонад ки андоз биспора дар ҳамон суратҳисобое ки дар мобилӣ ворид шидагӣ ҳастед, дар приложениё интихоб мекунед андози мана ва дар уҷа заявка метиҳед, баъдан дар шумо айдӣ метиҳанд. дар қарор омадааст нафақаи муҳоҷирони меҳнатӣ аз маблағи саҳмҳои суғуртаи иҷтимоӣ ба мақомоти ваколатдор ба таври ихтиёрӣ пардохт намуда ҳисоб карда мешавад. муҳоҷироне ки мехоҳанд бо нафақаи хуб таъмин шаванд ҳар 3 моҳа, 6 моҳа ва ё солона андози иҷтимоиро ба таври ғайри нақдӣ бояд пардохт кунанд. яъне дар бораи гирифтани нафақа дар оянда аз муҳоҷироне ки мехоҳанд ҳамин чиза ба даст биёранд, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон гуфт ки бояд ки андози иҷтимоӣ супорида шавад. аввалан ин информатсияро мо хостем ба маълумоти шумо бирасонем ва камтара комментарияҳои шуморо мехонем, ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо бихоҳем ки граница бигзарен ва айсари нав документҳои худтонро бикунед, қонунӣ кор кунед. барои дилпир аз граница гузарондани шумо ман одамоеро ба шумо тавсия метиҳам ки шофёрои бо таҷрибаанд, занчон занед, ҳатман айноми Сорбон гуфта гап занед. муҳаммад нависонда: ассалому алайкум, барои виза кардан дар Турсия ба куҷо муроҷиат кунам? дар шаҳри Душанбе. метавонем ки ба сафоратхонаи Туркия дар шаҳри Душанбе рафтан муроҷиат кунем. бародари азиз Баротов нависонда: салом акаи Сорбон, запретуро чӣ хел бифаҳмем? ягон касам мегуфтӣ аввали видеоро хабар бигирен, ҳамон чиза тафтиш карда метавонанд ки шумо депорт дорен ё не. Абдуллоев нависонда: салом, созен хубен иншаалло. ай депортҳо ягон гап нест, ҳамира бите пешакӣ як ҷаҳон ташаккур. не, аз депортатсияҳо ягон навигарӣ нестае бародар. ҳар чизе ки информатсияҳои нав шидестае, мо ҳар рӯза дар бораш гап задестем. Фахриддин нависонда: одамои беақл тира гӯш мекунанд, аз интернет ва ахбор тамошо мекунӣ, баъд адамода нақл карда мешинӣ, ҳамин хел гап мезанӣ. ба фикрам ки ти хита дар назар дорӣ беақл гуфта ва бесавод гуфта, чунки агар камтар худат саводу ақл медоштӣ, ҳамин комментарияро наменависондай. ти комментарияро дар видеои ман нависондай, бесавод значит худатӣ. ва баъд и ки ман мехонам, и маънои ура надорад ки ман просто так мехонаму видеоро ҷамъбаст мекунам. ман рӯи телефон мегирам, мехонам ягон чиро ва ӯ хондагӣ ман таҳлил мекунам, барои мардум осон бифаҳмам, барои мардум сода бифаҳмам. яъне ки аз пеши худам ромада афсона нақл намекунам барои тира. мақсади гап ки маъқулат нестай,
тамошо накун ва худта шарманда накун бесавод гуфта дар публика. Русия ТВ нависонда. Ака дар реестр номум ҳаст. Бирем сахрова патентспорӣ аз реестр мебароварда бошанд. Бале бародари азиз, вақте ки шумо мерем павуказу гуфта муроҷиат мекунен дар сахрова ва аз ҳолате ки ҳуҷҷатҳоро дуруст мекунен, патента дастрас мекунен, ҳамин дани баъза бигем тоза мешавад, ному фамилияи шумо тоза мешавад. Ва ҳоли ба қариби як иқдоме ҳастае ки касе ки патент споридестае, номуш дар реестр ҳастае, аз реестр натонистесае биброра, ира метишавад ки ба тариқи як аризаи кӯтоҳ дар госуслуги нависанд. Мисол қайд мекунем ки ман фалони одам ҳамин қадар вақт беҳуҷҷат будум, номум дар реестр биромад ва рафтам патент кардам, номи мара аз реестр биброрем гуфтам, хеле заявка дода мешавад. Агар касе ки хоҳишманд бошад дар ҳамин чиз, шумо дар комментарий бинависен, мо аз пай ҳамин чиз мешем ва кори шуморо ҳам осонтар мешавад. Васил нависондай: салом бародар, документ накунем, чӣ меша баъди 3 апрел? Аллакай депортатсиятон мекунанд бе ягон мақсад, огоҳӣ дигар, бе ягон муҳлат додан. Ҳозир то 3 муҳлаттон додагиянд. Ҷураев нависондай: салом ака, кор намекунам, ҳар 3 моҳ граница мерафтам, охири апрел буд мешавад, боз рафта метавонам ё не? Илтимос ҷавоб диҳед, пешакӣ раҳмат. Мигратсиони картаи гости дошта бошен, агар аз Россия ки бароен, дигар вориди Россия шида наметонед, иҷозат наметиҳам бар шумо. Як нафари дигар нависондай: салом ака, мегуфтен ака, шуғли аҳолӣ, шиноснома ва раводид дар кадом минтақа ҷойгир аст? Дар шаҳри Душанбе бародари азиз ҷойгир мебошад, дар кӯчаи Айнӣ. Ҷамилов нависондай: салом додар, ҳамин видеоҳоро намешавад дар ВК, видео ё Телеграм партоен, а YouTube тамошо кардан намешавад. Мутаассифона контакти надорум ё TikTok надорум, хеле социални сето. Ҳозираш дар ҳамин YouTube ай ҷои видеопартои мо. Telegram дорем, вале мутаассифона мардум қадар ҳамон чиза қабул накарданд. Як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум ака, патент ҳоли дар Москва мондааст, мумкин ки оҳиста-оҳиста ба карточка мубаддал шавад. Хоҷаини ҳама кору бори зиндагӣ Петербург аст. Бале, оҳиста-оҳиста мумкин шавад. Мигратсиони карта низ ҳамин хеле мешавад дар ояндаҳои наздик, чунки дар суханронии президенти Русия ин чизо мушоҳида шуд ва президент ин чизоро қайд карда гуфт. Тамошобинони азиз ва гироми қадр, навори имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. Зиндаву сарбаланд бошен. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.